салому алейкум, хуш омада ба канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, ҳама вақт видеода дар бораи билети самолёт, автобус, мошинои сабукрав гап мезанем. Имрӯз видеора то охирша тамошо кунед. Беҳтарин хушхабарро яъне пешкаши шумо мегардонем. Ва нафаре ки мехоҳем ки дар Федератсияи Россия соҳиби бизнеси хитон бошен, нафаре ки дӯст медорен, яъне чорводорира, мол, гов, анам хеле яъне корора дӯст медорен. Ва имрӯз ман пешкаши шумо мегардонам 2.5 гектар замин, фермаи тайёр, яъне гӯспандои тайёр ҳастанд. Мебиёен, яъне ба тамоми шароит чай, свет дора, об дора, газ дора, замини калон ҳастай барои чарондан. ҳозир ҳар як кадомша якта ба якта шумода нишон медиҳам. ва хоҳишмандое ки шумо мехоҳен яъне бизнеси хитона сар кунен ва бизнеси ҳалол дошта бошен, видеора то охирша тамошо кунед, поделиться кунед, классои хитона дариқ надорен, то ки дигаронам хабардор бошанд, бубинанд. ҳозир айни ҳол ман шумода нишон медиҳам ки ферма дар кадом ҳолат қарор дорад. Рафтем. Бародари азиз, ин заминеро ки шумо мебинед, инҷа ҷои чарондан аст. хоҳишмандое ки мехоҳен гӯспандоро бичаронен, инҷарам яъне дар ихтиёри шумо мешавад. шумо метавонед ки бичаронед ва гирди ферма полни маҳкама, яъне дарвозаша дидед, яъне дарвоза маҳкам, ҷои охрана дора. ҳозир ман ҳар якта шуморо нишон медиҳам ки яъне шумо метавонед ки охрана гирен барои хитона бо ҳар як кас, яъне бизнеси худша худаш бо мефора ки ба хоси дили худаш кунад. комната барои охрана. ин 2.5 гектареро ки шумо мебинед, дар инҷа шумо метавонед ки яъне газон бикорен ё ки алаф бикорен барои чарондан. ов ҳастай, дар инҷа ове ки аз таи замин мебирояд. инҷа бародаро чӣ хеле ки дидестен, овай ов, яъне аз таи замин ов мебирояд. свет дора, газ дора, газша сайдини газ, яъне свет овардаги дар ҳамиҷа мондагия. яъне чӣ хеле ки шумо мебинед, свет ба тамоми шароити симош кашидагӣ овардагия метавонед ки истифода барен. шланги об, мотор задагия. ва инҷара метавонед ки кишти гузор кунед, яъне алаф бикорен дар ҳамин дурӯ. ҳозир мерем, дар инҷа шумо дар нишон медиҳам ки яъне дар кадом ҳолат нигаҳдорӣ карда мешавад ферма. ва охрана, ҷои охрана, комнатаро шуморо нишон медиҳам. метавонед ки охрана гирен, ё ки хитон вақте ки мехоҳен ки биен истироҳат кунен, ҳам мешавад ки шашлик кунен. мисол ёру дӯсту рафиқтонро бигирен, биен хитонам зиндагӣ кунен, мешавад. як комната барои ҷои истироҳат. ин комнаташ яъне охрана зона, телевизор дора, яъне умивальник, шароитош ҳаста. бо хитон шароитоша метавонен ки соз кунен. ва бародари азиз, ферма ҳозир нишон медиҳем, ҳозир мерем ба ҳамун ҷара. бародаро дар даруни ферма яъне шуморо нишон медиҳем ки чӣ мехӯронанд, яъне чӣ хел нигаҳдорӣ карда мешаванд. ва даруни фермаро шуморо нишон медиҳем ки яъне дар кадом ҳолат қарор дорад. хулас ҳозир шумо мерем. видеоро фаромӯш накунед класс подписатсия кардана, комментарияда оператора раҳмат навистана. айни ҳол ҳозир мо даруни фермада мешем, бо давоми видеоро мемонем. бародари азиз, чӣ хеле ки гуфтам, айни ҳол яъне ҳамун гӯспандоеро ки пешкаши шумо кардам, анамун гӯспандо яъне дар ҳолати берун дар анамиҷа нигаҳдорӣ карда мешавад. ва бачакҳои тоҷик нигоҳбонӣ мекунанд, яъне мехӯронанд, хӯронданшона. ин фақат берун аст, зонаи берунша. инаи мурғовиёре ки дидестен, ин мурғовиёрам ҳамаш дар даруни ҳами аст, яъне дар даруни ҳами дохил мешавад. бародарҷон нишон те, ина мебиёяд дар камера охи дидеста. ҳамаи мурғовиёра нишон те. ин алафа, яъне алафи ҳами даруни ферма ки бачаҳо яъне заказ мекунанд. ишам нишонтон метаҳанд ки айгиҷо чӣ хел заказ кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кора. ва мешавад ки пешакӣ шумо ай 5 дона гӯспанд сар кунед, мешавад ай 10 дона яъне заказ кунед, хона дошта бошен, хитонҷо дошта бошен, зуртон нараса барои 2.5 гектара хариданда, метавонед ки 5-10 дона занг занед ба рақамҳои болои экранда, мебиёрен доставкаш қат, яъне ба пеши шуморо мерасонем. айни ҳол ҳозир шароити даруни фермаро шумо дар нишон медиҳам. нигоҳ кунед ки даруни фермада на фақат имена гӯспанд ҳастай, бародаро, инҷа да биқачаҳо ҳастай, инҷа да мирғ ҳастай. тамоми ҳамун хоҳишмандое ки чорводорӣ мехоҳанд кардан, дар 2.5 гектар шумо метавонед ки тамоми кор кунед. ва инҷа документош 100% об, свет, газ, чӣ хеле ки гуфтам, ҳамаша дора шароитош. ва бачаҳое ҳастанд ки яъне меҳнати ҳалол мекунанд, кор мекунанд, нигоҳдорӣ мекунанд. нафароe ки яъне гӯшти гӯспанда дӯст медоред, шумо заказ мекунед, бачаҳои тоҷик яъне тоза барои шумо тоза мекунанд, яъне доставкаша мо худмон мекунем. айни ҳол ҳозир дарун шароити даруни фермаро шумо дар нишон медиҳам. ва дар инҷа биқачаҳорам ҳастанд, шумо метавонед заказ кунед биқа, хоҳишмандое ки шумо мехоҳем биқа.
но гуфта намуна бародаро класс лайка дариқ надоред то ки дигаронро ҳам бибинанд ки ҳамавақт меҳнат карданд дар кор меҳнати ҳалол яъне баъд истироҳат чӣ иншаллоҳ худованд худаш метиҳад гӯспандо дар гиҷо истироҳат кардесанд и ҷои истироҳати гӯспандои мурғое дидем ина бародаро нафарое ки заргӯшу харгӯш парвариш мекунем иҷа ҷои заргӯш харгӯшу мурғ парвариш кардана аиҷа истироҳат кардесанд яъне дар афтоби гарм ранги ман камера дар даст намегардем иҷода истироҳат кардесанд дар соягӣ ҷои соя ки ҳаста иҷа лесай беседка ҳаста метавонем ки хитонам бием хати ҳамино истироҳат кунем якҷоя мо меем бисёртари вақт дар ҳаминҷа истироҳат мекунем хати ҳамино яъне чӣ хеле ки дидасе ана ира диди ин бародарҷон агар мефорад ки заказ кунӣ гӯшти гӯспанд ира би и гӯшта би заказ мекунӣ доставкаш бесплатна доставкаш бесплатна айноми канали ройгон ава гав мезанӣ тоза карданаш бесплатна сёмка мекунем ба видеовизов занг мезанӣ нишонот метаҳанд тоза мекунанд доставкаша мебарем хидмат то 50 километра мебарем мерасонем ба мақсад ин лесе ки шумо мебинед ин леса яъне берунда метавонем ки бироен яъне бичаронен дар иҷа на фақат гӯспандо дар иҷа ҳастай биқворам ҳастай биқачарам ҳастай ва ҳозир нишонтон метавонем ки дар киҷо бо имена метавонем ки яъне дарун вақте хунук мешава барф боронда фермара диден уҷа дарунӣ аиҷа берунӣ пака гармай айни ҳол дар берун дар кадом ҳолат яъне шумо нигаҳдорӣ мекунед ҳолатҳои беруниш маҳкама шумо сарҳуй намемонем ки гум шава ё ки ягон ҷо шава ана иҷара диден ана иҷа ҳамаш яъне дар ҳолати хуб ина бинем бародаро заргӯшам ҳаст инам яъне шумо соҳиб мешавед нафарое ки мехоҳен бизнеси тайёра бихарен бародаро инам ай шумо инам ай шумо мешава иҷашам гӯспандоро 290 та гӯспанди тоза овардагианд айни ҳол гӯшти свежӣ яъне мебинед занг мезанед харидорӣ мекунед хитон занг мезанед адресҳо мисол мебиём ё ки хидм хатитон ё ки роитон мекунам бачаҳо яъне бачаҳои хидмонам кор мекунанд обчи мебинед харидорӣ мекунем ва боварӣ дорам ки хоҳишмандое ки мехоҳем бизнес заниматсия кунем бизнеси хитон боша ҳалол чорводорӣ ва ин ай ҳама беҳтарин шароитае ки яъне ман барои шумо пешниҳод мекунам классҳои хитона дариқ надорен падилитсия кунен то ки дигаронам хабардор бошанд ва нафарое ки мехоҳем ки яъне ай 5 та 10 та сар кунем барои шумо бо скидка мешава метавонем ки занг бизанен 5-10 та нархи оптом равон мекунем ва хоҳишмандои гӯшти гӯспанд бетараф набошед заказ кунед доставкаш тоза карданаш бесплатна